салому алейкум ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз, ба ҳама вермифермаҳо, ба ҳама моҳипарваро, ба ҳамаи деҳқоно, ба ҳамаи кишоварзо саломи худро арз медорам ба шумо. ман имрӯз гуфтам ами биоректорро як рӯгардон кунам, бо ҳаво камтарак салқин шид, борон гирифт, хай монд. ман як чизра камтар ташвиш будам, бисёр тут медодам. ами тут ман инҷа тутҳо ҳастанд, тутҳо ҳама биоректорро тут мерезам, бисёрвар тут мерезам. ман ҳам хел шира дорам, ҳам хел вай дорам. тутҳоро мерехтам, ба худ фикр мекардам ки тутҳоро хай шираша мехӯранд, тута мехӯрад. ин кирмакҳо мемаканд, мефучанд, мемаканд. донаи тут намехӯранд. донаи тут чӣ хел мешавад? ҳамин хел донаи тут бисёр ки ҳамаро хӯрдиам, донаи тут монда. фикр кардам ки донаи тут пага вақте ки биогумус тайёр мешавад, донаи тут вақте ки мебезем, вақте ки мардум хай меган биогумус дар кора, биогумус ба мардум метем, вай мебарам мекора бех ягон помидор да, бодринг да, дуруни мисол гандум да, дуруш шолида. миллион та донаи тутай. ташвиш будам ба худо ки и тут наброя. биогумус қати донаи тут, қати мағзи тут. вай намехӯра, вай кирмак намехӯра, чизи чира вай зиндара намехӯра, чизи зиндара чизи пусидагира мехӯра. чизи пусидагие ки пусиш ба амал мебиёд, вай чиза мехӯра, обработка мекуна. и донаи тут зинда ира намехӯра. ин мабодо вай ов нашавад, напусад, чӣ хел мешавад. да фикр будам ки чӣ хел мешавад ки имрӯз яке вақтам хушид. ай таҷриба да, охи таҷриба, охи талаби илм, ай гоҳвара то ба гура, ҳоли ба гура. намедонам чанд вақт мондагиай моро. мо талаб дорем, илма талаб дорем, ризқи рӯзиро талаб дорем, ки ҷойда як пешравӣ аст, мо айқиби ҳам пешравӣ ҳастем. фикр кардам чӣ кор кунам. яду устодорам пурсидам ки чӣ хел мешавад. гуфт ҳоҷи парво накун, ҳоли ҳамаша ту фаҳмиданӣ? ма гуфтам не фаҳмиданем ки худованд ба ман нишон дод. ман ҳозирам биоректоромон, манам хел ма як вай кардагим ранги типа вай курпа кардагим да, типа вай кардагим барои осонӣ. ман ҳозир мебардорем биоректорро, камтар ман сетка қати мебардорем, мемонем. ана ки бародарони қанди ман як чиза вай мекунам, шумода нишон метам. мана ҳамин ғураҳои тут савз шидиян, мана савз шидиян, ғураҳои тут савз шидиян, мана кадуо савз шидиян. мана нигоҳ кун. и кирмак чизе ки дар кор мекуна вая намехӯра. чизе ки мисол диди дар гирди ҳамин кирмакҳо ҳастанд, ман ино савз шидам. ҳозир инҷа мисол мекоҳем канем, бинем. мана инҷа нигоҳ кун, кирмакҳо ҳастанд, кирмакон бениҳоят, мана кирмакҳо ҳастанд бениҳоят, мисол бисёр. мана вай кардиян, тухм кардиян. мана инҷа да бо вай ҳамдигар қати вай дорам, ана ишқварзӣ дорам. мана ино бехоҳ ҳамеда кирмак, ина бехоҳ ҳамеда кирмакҳо ҳаст. ина диди бехи ҳамеда кирмак ҳаста, не ки и чизе ки савзиш месавзад ира намехӯрад. нигоҳ кун, намехӯрад ира. мана буромадай, ҳама ҷода буромадай, мана чи буромадай, мана кирмакҳо ина диди намехӯранд. тутҳо ҳамин хел савз шидиян, ки беҳад бисёр. мана кирмакҳо, кирмакҳо ҳолати вайшонай, ҳолати тухмгузоришонай, кирмакҳо савз шиданд. не ки акнун мана биоректорои мо хай худои шукрш нағзе ҳама шароитшон. майра инам тутҳо аст, инам тутҳо савз шидиян, тутако савз шиданд, манам нага савз шидиян. ира мо як рӯгардон мекунем, пусиш ба амал мебиёяд. ёро ҳамаша ба биогумус вай мекунад, тар мубаддал мекунад. ман нигоҳ кун, гурмакҳошон нигоҳ, такшон сафедай, болошон сабз сурхай, болошон сурх, такшон сафед, болошон сурх. хай мошоалло ҳамаш. ана ки вақтам хушид.
ки биогумуси мо аълосифат мешавад. И тута чӣ қадаре метонем бародаро, чӣ қадаре метонем тута бирезем ки ягон проблема нест. як бор проблем мекунӣ неш задай пӯсиш ба амал меам мехираш обработкаш мекунам. бародарони қанди ман худо нигаҳбонтон бошад. дар амони худо бошед.